салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд платьёи новинкаи гирбишинои тоза доранд. Духтаро дута расветка дорад. Размери чанд чанд? Духтарако размери 48 то 50 дорад. Нархи донашон 250 сомон. Оптом гирин бояд ча арзон мекунанд. Доставка ҳам доранд. Духтарако рақамҳои савдогар дар рӯи экран мемонам. Касе харидори марҳамат. Ва духтарако телефона кам талагранг сафед омадиса эфигрим сипсиҳай гирбишинашон тоза духтаро. Баъзи гирбишинои чангир ҳастанд. Ин намуд нест духтаро, оригиналай. Суруға духтаро бозори Корвон, тарафи Тило бозор 9 дарвоза кати медурен, тарафи дасти чап 4 қатор мешавад. Бозна ай наздик нишон метавонем. Ан духтарако не платьёшон ам новинкай, материалошон мисрияй духтаро тобистонай. Ишам аҷоибот фасон, хеле мягкай материалаш. Размери чанд то чанд буд? 46 то 50 дорад духтаро. 4-5 та расветка до сиё ҳам дошта. Ям расветка сиё май ҳамин буда. Ина духтаро касе харидорай марҳамат. Доставка доранд духтаро, доставка кати кор мекунанд. Размери гуфтем нархошон 200 сомон духтарако. Духтарако бойни намуд платьё омадагӣ 120 сомон ёям гирбишинай духтаро. Барои и духтарако да синфои хеле ҳаштумхон ноҳумхонода мешавад. Материалшам хушрӯй, боршам оригиналай духтаро, размериш ҳастай. Нархш арзонак 120 сомони. Фақат як расветка мондагӣ. Парпарак дорай, хеле раскушонакай поёнаш. Духтарако бойни намуд дойко омадай материалошон белмандо ёрам аҷоибот хушрӯ. Ҳозир мо ба қад нишон метиём, фақат пешакошон аз бинен чӣ намудай украшенияшон. Размери стандарт духтаро 46 то 50 пуша гарантиш кати мешавад духтаро. Нигоҳ кунед. Аҷоибот хушрӯ парпарак доракай, поёнаш раскушони бурукши шалвария духтаро. Ина остин чакушонам аҷоибот хушрӯ. Материалаш белмандо ягон чи намешава мешӯен, мепуша ябор тотин пушам нишон тиё. Ина пушчам кушодакай. Дойкай духтарако 150 сомон. Материали белмандо. Ина духтарако бад джинсовый цвет непресед, джинсовый ам дорад. Ин хеле бежи дорад, бо ишклетка дорад, сабзи закия дорад. Ана ранга нишон додам, бойни бирӯза дорад охирашда. Духтаро бойни намуд дойко омада, ишам аҷоибот фасонак. Размери ҳаста духтаро 46 то 50 дорад. Ина нигоҳ кунед. Почошон кушодакай духтаро шалварияй. Нам хеле болошон парпаракдор, остиношон хеле манжетак дора, бо турак дора. Пуштиш сплашной. Размери 46 то 52. То 52 гуфтена. Нархш духтаро 150 сомон. Духтарако ини намуд дойко омадай ёшам фасонакай. 4-5 та ранг дора. На ранги сабзи талхабакшон нишон метиём. Дойкаи почош кушодак шалварияй. Размеришон духтаро размер асоси стандарта 46 то 54 пуша мешавад духтаро. нигоҳ кунед. Нархш 250 сомон. Ина расветкош. Скриншот када ватсапшон да парте заказ намегиранд, доставка мекунанд. Суруғарам фаҳмондам, касе наздик дидан мехоҳад. Марҳамат. 9 дарвоза тарафи Тило бозор, 4 қатор, тарафи дасти чап. Мегардем бо касе да нофаҳмо рақамҳои савдогарам мондам. Занг зада пурсем, бо пурротар маълумот метиҳад. Духтарако ини намуд платьё омадагӣ адманка нестай, лекин тугма дора. Ишам аҷоибот хушрӯ, материал ёям мисрияй. Иҷа расветкоша бина аз ма як ранги сиёша нишон метиём. Аввал духтаро 250 сомон буд, ҳозир 170 сомон шудагӣ. Камтар устар кунеда. Ина духтаро. Рангиш сепсиҳай. Телефонда камтарак пас мебарад, кини расчёт гирем. Сепсиё куртай. Размериш ҳаст духтаро 46 то 54. То 58 та размер ҳаста духтаро. Касе успет кана марҳамат. Духтарако ани платьё якдонагӣ мондагиай 250 буд, 170 сомон шудагӣ. Размерша рақамҳои савдогар мемон мепурсен. Дигарша нишон тиенда. Нерам якдона мондагӣ духтаро 170 сомон. Поёнаш не хеле раскушониай. Материалош духтаро жаткаҳай. Ям качестваш аҷоибот хушрӯй. Не бирӯзашам аҷоиб хушрӯ. Ирам ам 250 сомон буд. Ҳозир боша духтаро 170 сомон кадагӣ, як дона мондагӣ. Ниша бина чӣ хушрӯй. Дойкай, болош не хеле вай дора, капшонка дорад бо. Диден? Ирам як дона мондагӣ 250 буд, 170 кадагӣ. Нерам платьяш хушрӯй, як дона мондагӣ 250 буд, 170 шудагӣ духтаро. Нишам ҳамчунин. Поёншонам хеле кушонай, материалиш белмандоай.
духтарако ини платьёрам размери фақат 58-60 мондагия ду тарасветка дора аҷоибот хушра материалшон ҳиндиския нигоҳ кунед чихе хушра платья аҷоибот болош нихали вишивка дора диден иёрам 250 бу духтаро ҳозир дар аксия 170 сомония духтаро ани платьёшонам духтаро аҷоибот хушру нархошон духтаро 250 буд 170 сомон шудаги аҷоибот кушода кай бисёртон кушод платьё мепрасиден диден иш се тарасветка бежевия ани зарда бо сиёҳай ишам аҷоиб хушур иш як дона монда будай духтаро барои одамои беремини бисёртар хушрӯе духтарако ини намуд тройко омадай ирам бори новинкай аҷоибот хушрӯ нигоҳ кунед материали курташ ганда фасонакай хали мешуда ол намедора ягон чи намешавад тройкаш нее якта чиз румола духтаро ласио оригинало ки 120 сомона ҳам хали румола духтарако не вай дорад куртача дорад юбкаи вафли дорад духтарако дидед юбкаи вафли дорад размер дорад духтаро драсветка доранд 300 сомони духтаро нархи донашаи оптогиро ячи арзон мекунам баъд ини намудои кошон ҳаста духтарако юбка кати курташай духтаро 200 сомон диде ишам аҷоибот хушрӯ размер кати стандартан стандарт 46 то 50 мешавад духтаро духтарако бо ини намуд тройка омадагиай ишам аҷоибот хушрӯ 4 та расветка дора размера чанду чанд бар 46 то 52 духтаро нигоҳ кунед иш остинкалта футболкаш остинкалта буда духтаро ниш остиндарозай озна 4 расветкаша нишон метиҳам материалошон духтаро сингапур будай не 4 расветкашай диден аҷоибот хушрӯ размер ҳаст суроға духтаро бозори коровон 9 дарвозаи тарафи тилобозор 4 қатор касе да суроға фаҳмон нестай бо ай рақамҳои савдогара мондам вай мекунем маълумот барои яхчон мегирем духтарако ини намуд абая аҷоибот хушрӯ нархшам арзон двойкаи духтаро 350 сомон материали тагиш мисрияи духтаро болонгиша нигоҳ кунед тиграй духтаро ранге не шолки мулоимакай хали шох неста нигоҳ кунед оҷа да қабидан худаш маълумай диден аҷоибот иран фасон 350 сомон буда 450 сомон буд 350 сомон кадагиан духтаро баъд капшон дора духтарако поёниш не хали парпарак дора духтарако бо ини намуд футболко ҳастай ёшам аҷоибот хушрӯ нархошон 90 сомон ба духтарако ҳозир 50 сомон кадагиан аксия кадагиан нигоҳ кунед ҳамёрам духтаро дастсафка мекунад мана дидед чанд 44 то 56 будай духтарако баъд вай материалшон хушрӯ хали мешӯ ягон чи намешава духтарако дар ҳамин суроғае ки додам 9 дарвоза 4 қатор тарафи тилобозор ани хеле футболкачо доранд да ҳама ҷо 50 сомонай да инҷа 40 сомон будай пешина нархшон ҳоз духтаро 20 сомон кадаге нигоҳ кунед расветка дора ҳозир расветкоша нишон метиҳад сирх агирая болошда сирх дорад духтаро сафед дорад сабз дорад зард дорад кабуд дорад ҳамаи расветкош ҳаст духтаро хулоса ҳамёрам дастсафка мекунад нархошон беҳади бад арзон 20 сомон ай духтаро ай чанд сола буд 5 то 12 солара духтаро размер доранд ина касе харидоре марҳамат бо ягон ранг дига боша нишон тием ки бинан ами расветко аст зардай сабзай кабудай сурхай сафедай хулас бо рақамҳои савдогарам мондам маълумоти пурра яхчон мегирем